Хубен, саломатитон хубай, кор бора ҳама хубай, тенҷа иншолло. Чӣ кор кардем, чӣ гап хабар, чӣ нави гарӣ, кадоме дар ҷанг тайёрем ки ҷанг дабрем? А бачаҳои мардакои хуб, хезем куяк гисусу куяк ай кунен. Саломатиётон ҳама хубай, тенҷаи дига. Ай парвардигори бародарои мое ки дар и ҷанг шаҳид шидан, Худованд тариқи раҳмати шоистаи ҷаннатшон кунад. Худованд падару модарошона сабри ҷамил бита. Иншааллоҳ, биизниллоҳ, во шаҳид шидагиян. Иншааллоҳ, ҳар кас дар и роҳане муваффақ намегарда, бародаро. Хушомем, бародаро, салому алайкум. Салому алайкум. Ва алайкум салом, бародаро. Алайкум салом, алайкум салом, бародаро. Хубен, тенҷен, иншолло. Саломатитон ҳама, кору боро хубай, бародаро. Хушомем, бародарое ки нав дуромаден, хушомен, шербачаҳо, хушомаден. Бародаро, бизанен ами лайка, бизанен ки паҳм шава, як чахчах кунем камтар. Поделисаш кунен, шерои нар. Бобои Лангари, салому алайкум. Ман Рустам, Рустам Сурғуд. Ва алайкум салом, алайкум салом, бародар, алайкум салом, Рустам Сурғуд, Рустам Сурғуд. Кадомаш боши, бародар? Хушомен, бародарое ки навомен, хушомен, шербачо. Ҳо аго ҷанг дар аҳкӣ нестен, тайёр нестен ки ҷанг дабрем. Ҷани Комрон, ҷани Комрон, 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 намерам. Рафтан дар кор, чӣ ба не, шербачаҳо, рафтан дар кор, бача, конечно, бояд ҳамамон бреме. Чӣ ба бояд нарем? Ватана, ватана муҳофизат кан дар кор. Иншоалло, ба амри Худо. Ака, иншоалло, ватани мо бақувватай. Ватани мо ҳам хел бақувватай, ҳам хел бақувватай ки наздик кашида наметавонанд, иншаалло. Дигар хубен охи, саломатитон хубай, кор боро ҳама ништягай. Чӣ ба одам кама ҳеч ка неста, ё ки барвақтан, ё ки кор дан бечораам, ба фикрам. Соз. Худованд соз бошен. Худованд соз бошен, тенҷ бошен, бародаро. Худованд соз бошен, тенҷ бошен. Бача, нӯҳ нафарен, нӯҳ нафар як каси гап занен, на уже хест. Рустам ҷани Комрон, лайкамо. Ҳасаншакина шинохти бобои лангари? Ҳо, лабай, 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 нашинохтум, бародаро, нашинохтум, чернар. Тағйиро куб нависоне, чанд касе ҷангда тайёрен? Салому алайкум, бобои лангари, та афзалшо, афзалшо. Салому алайкум, бобои лангари, ту нагуфтам, ман худам лайка мезанам. Зинда бошен, зинда бошен, шербачо, зинда бошен. Хуб нависоне, чанд касе ҷанг дар акене, мардакои хуб, намерем, гӯем, биен ҷанг бирем охи. На бача, ма ватан, эй, ватана муҳофизат кан дар кор, шербачо, ватана муҳофизат кан дар кор. Мебромадӣ, бародар, дина обращение мекардӣ. Обращение мо, бародар, мо всегда обращением, мо всегда гап мезанем, иншолло, ба амраи худо. Мо зидди душман никогда остановить намекунем. И периодем. Рустам, ма Рустами катёжни, ман худам мерам. Тамом, шербачаҳо, анам хел бояд ҳош. Ба худо, ман русира намедонам, бародаро, русира медонам, мақсад соз намедонам. Гап уҷа билад одаме дар кора ки гап зана, грамотный гап зана, ки чтобы кайф кунада, гӯш кунан ҳамун мағало. Бу қраб-қраб акам воам қраб-қраб мекунан, ман намедонам дигар чӣ мегана. Не ки алҳамдулилло, чӣ ба не мо беобращению беисусана чи ина мебром, ама хел гап мезанам. Иам ҷура як нишонаи мардии моро ишон мета. Фаромӯш накунед, шербачаҳо. Ҷангда ҳама тайёра, иншааллоҳ, иншааллоҳ. Мо ҳатто ҳамин хел бадбахтанд, ҳамин хел худозадаанд, ки ман ҳамин шабакаҳои иҷтимоиро тамошо мекунам, журналистҳо русиқати мегиранд, перевод мекунанд. Представить кун, якм аймора мемонанд, баъд дуюм ай худшона мемонанд. Агар не, якм ҳамлаи карги, худшон ҳамла каргиян, худшон ҳамла каргиян. Мегӯяд ки нигаҳ кунед, ки вот мақсад таҷики первый начали, да, а так ва ё худшон сначала начинать кан, сар кардан, парон парона, мақсад бародарои моро парондан. Бадбахтам, бадбахт ё во мардак нестанд. Амо ами мо ку ҳашт нафар, иншолло, ба амр худо, ҳашт даҳ нафараш медроя, дар ми лави чиш медроя, худе ки дим ба хода мекунанд, мегрезанд, мераванд. Ин нишонаи мардии моро ишон мета, ин нишонаи мардакии моро ишон мета. Иншолло, ба амраи худо, мо периодем и всегда период мемонем, иншааллоҳ. Баъд паҳто гап намеёвана, хестанд, э бимбрене, ҳамин рӯз дар намози аср дар масҷид ҳамла карданд. Э мурдантон бе, шумо чӣ хел мусулмонен? Бародар лангаре, то ҳозира қирғизо мардуми тоҷика гунаҳгор кардистанд. Шумо блогеро бояд диди набаромада мекарден, хуб буд. Медонам, медонам, бародар, ҳо, медонам. Ҳақиқат, ҳақиқат, агар Ҳабиб Мирзоев, шернар, нигаҳ кун, агар ҳақиқат бигирем, вай бадбахтҳо худшон гунаҳгоранд. Вай пидаразо худшон ки гунаҳгор ки ҳастанд, моро гунаҳгор бировардаистанд, ки то что мақсад мардуми мо ҷанга сар кардиянд. Хорошо, дар моҳи шарифи Рамазон мурчара бояд озор натан, мурчара бояд озор натан. Дар моҳи шарифи Рамазон ҳамво сар кардан ку ҷанга, дар моҳи шарифи Рамазон. Представь кунем, ина бо иш сар шид, ина бо дар иш. Барои чӣ? Барое ки мо мардуми хубем, мо мардуми хеле хаб мекунем, мегем: а, иншолло, все будет хорошо, все будет хорошо, они наш братья, они наш братья. Нет, они наш враг, они не наши братья, они наш враг. Вот и вот из-за этого мо худмон хуб ки ҳастем, барои қадар ай хуби мо истифода мебарам, бародаро, ай хуби мо бисёр истифода мебарам. Барои қадар багардам, ҳукумати Тоҷикистона дигар нигаҳаш накард. Нигаҳаш кардан дар кор нест, ҳами задан дар кора. Вақте ки задан, задан дар кора. Ман ҳамин рӯз, ба худо қасам, нигаҳ кардам, аяк хона, представить кун, ки шаш нафара киштагиян, аяк хона шаш нафара киштагиян. Ангари дина дар эфири журналист баромад кардӣ, шинохтем, та хеле хурсанд шудем. Зинда бошен, шербачаҳо. Мо иншоалло ба амри Худо, мо ҳарчанд ки дар ки ҷое бошем набошем, барои ватан ҷонмона метем, иншоаллоҳ. Ман ба Худо, бародаро, ман дина бояд мепаридам, Тоҷикистон мерафтам. Ман бояд дина мепаридам, Тоҷикистон мерафтам. Хай, алҳамдулиллоҳ, ки акам рафт, акам худаш парид рафт. Мо ҳам шефмон ҳаминҷа парид рафт, гуфт ман мерам, гуфт, баъдан гуфт хай занг мезанам, мебинам чизе шид нашид, баъд зангат мезанам, гуфт, пар биё. Ман тем более бисмиллоҳи раҳмони раҳим, документҳои ман дар ФМС, ман дар паспорт подавать кардагиам, документҳои ман дар ФМС, ҳамаи документҳоам дар муҷаб. Агар не, ман бисмиллоҳи раҳмони раҳим ҳамин дина мепаридам, мерафтам. Хайр, рафтан, иншоалло, ба амри Худо, ай мо рафтагиян, алҳамдулиллоҳ. Барои ҳам қадар тайёр бошен, шербачаҳо, дар ҳамин масъалаҳо тайёр бошен. Паътора нигаҳ ки, худозадагаришон нигаҳ кун, ки дар масҷид ҳамла кардиянд, дар масҷид, дар масҷиде ки намози ҷамоат мераванд, мехонанд мардум ку, дар масҷид ҳамла кардиянд. И айрӯи мардакӣ нестай. И киҷо ҷои мусулмонӣ шуда? Д тирсиршон мезанӣ, баъд мепартоянд, ҳамаро мегрезанд, мераванд, мегӯянд ана тоҷикои хелан, тоҷико мақсад сар кардан ҷанга. Атак не, атак худшон сар кардиянд. Ва бикунем, натарсем, бародаро, бе ягон тарсидан. Ҳами комит ки урусиро чот ки медонӣ ку, ман ба Худо урусиро хушрӯ гап зан наметавонам, бародаро. Агар не ки ҳами тоҷикиам дига ҳами ҷавсун гап мезанам, она шава бара бастам шава, ман дига гап заданаш мегирам. Ҳами кадомит уруси чотка гап зан метавонем, бародаро? Ина номрои маро бигирен: 965 188 647. Номри ман ватсап дора, ватсап дар нами хел гап занед, чотка рӯй кен, ман мегирам, мепартомаш, бе ягон чи, бе ягон ғараз, ягон ҷои тарс ваҳмаш нест, бародаро. Имрӯз рӯзи омоягие, ки рӯзи нанг номуси мо, рӯзи мардии моро ишон метаҳад. Авача нигаҳ кард, бисмиллоҳи раҳмони раҳим, дигар намефаҳмиш чӣ мегӯянд, ами қраб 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 қраб, дигар намедониш чӣ мега, гап зеиста. Ман медонам ки душмон мекунам, ман ҳаст ҳами ада переводчик ҳаст, мегӯм переводчик мега душмон мекунанд, мақсад душмон мекунанд. Мо бояд, мо душмоншон намекунем, мо ҳамин так мефаҳмонем шон. Мо дар най хеле анҷура, мо дар мо моненда, мо дар розыгрыш бозӣ кунанд, мо дар конкурс бозӣ кунанд. Ман вақто дар хеле масъалаҳо оли ягон туш ақиб истодагӣ нестам. Дар ҳамин хел масъалаҳо ман дар ягон туш ақиб истода нестам. Алҳамдулилло, ки ман ҳо ай пай кору борам, мақсад мерам, иси мерам, уси миём, кор бор мачиз мекунам. Не ки ҳастанд одамоеш, ҳастанд аудиторияҳошон то як 600, 700 то 1000 одама тамошошон мекунанд, то 2000, то 3000 одама тамошошон мекунанд, розыгрыш доранд. Бадро дар инстаграмҳо бидурен, ба Худо, тамошо кунед, то 2000 одама тамошошон мекунанд, то 1000 одама тамошошон мекунанд, розыгрыш доранд, конкурс ки истанд. Дигар чишон мегӯй? Ҳечи. Як гапш мегӯй, чандин шама гуфтагӣ, мега гумш кун, лишний гап мешава. О, лишний гап шидеста, бародар, та киштаистанд, киштаистанаш тайдим би лишний гап гаштаиста, лишний гап гуфта. Ман вақто дар чӣ аламо мекунад, ки ман тамошо кардам ҳатто видеоҳое ки ай худмон, мардуми худмон, тоҷикои худмон рафтагӣ заагиян, ӯвора мегиранд, ай пеш мемонанд, мегӯянд нигаҳ кин, иё ҷанга сар кардан, задана, баъд увош, баъд увош. Салому алайкум, бародар, созин. Ва алайкум салом, алайкум салом, бародарои масчо, алайкум салом, шербачо, алайкум салом. Инай хелеан, инай тари журналистҳо доранд, биброян гап зананд. Ай хидмонам ягон чӣ ҷои сари тарс шай, биброян конкретно гап зананд, ягон ҷои сари тарсаш нест. Наметем муғулода, никогда, никогда. Муғил аю якҷо омадай, якҷо омадай, омадай бояд ватана соҳибӣ кунад. Не, мо алҳамдулилло дорем, мо дорем шахсе ки ватанмона соҳибӣ ки ҳестанд. Мо дад нормальный нами ҳама нами ай ҳисоби хубии мо ҳай. Якум бор бо гуфтестам да, якум бор буда ҳами хеле, дуюм бор бо, дуюм борш представить кунед, ки дар моҳи шарифи Рамазон буда ҳами кор, дар моҳи шарифи Рамазон парондан мардуми мора. Инаист дафи сеюм шай, и уже сеюм шай. Мезананд, мепаронанд, як 7-8 нафара мепаронанд, мекушанд, баъд мегрезанд, мераванд паҳто, мегрезанд, мераванд. Мардишон иними қадара, о мардира дар мо дидан, мераванд, мошиношона мегиранд, меоранд ку, анавора мардак мегӯянд. Иншолло, алҳамдулилло ки мо дан хеле мардакҳои бананг баномусанд ки мераванд, даже дар коршон мошиношона мегиранд, меоранд. Мо дан хеле меқапанд, боршон мекунанд, меорандшон. Мо дан хеле мардакҳои баномусанд. Барои чӣ? Барои мо дан айта гап зан дар кор ки штоби инаи бародаро да мотиватсия шава, бихезан гап зананд, бихезан мубориза баранд. Надоранд, лавз надоранд. Ай ҷо мардишон дар киҷо ҳанд? Мардишон дар ягон ҷо нест. Ҳаму ма гуфтаестам ку, ҳаму видеоҳоро нигаҳ мекунем, чапана гирифта мондестана, ай кестанд, гап зестанд, чапана гирифта мондестана, гап зестанд ки мақсад сначала таджики вот начали, таджики начали. А так они сами начали. Ни первый раз, ни второй раз. Ман дар граница зиндагӣ мекунам, қирғизо бародарон тинҷа хуб, аз ҷанг ягон давлат фоида намеояд. Аз ҷанг ягон гап мо ҳам намехоҳем ҷанг шава, бародар. Мо ҳам намехоҳем ҷанг шава. Анами гапи мо анами гапай. Аз ҷанг ягон давлат фоида намеёва. Ягон давлат фоида намеёва, не ки бародарта киштаестана, ту мегӯӣ ягон кас аз ҷанг фоида намеёва. А так мо мехоҳем ира. Хай биёянд дар хонаҳомон, дар хонаҳомо хоҳаромон аз насилва кунан биранд, апоҳомон аз насилва кунан бираванд. И гап, и гап ҷурак, и гапа ту метавонӣ дар дигар ҳолат гап занӣ. Дар ин ҳолате ки ҳозир и хеле, дар ин ҳолат и гапҳо қади гап нест, намешава и хеле. Конечно, ҳал мешава, иншолло ба амри Худо ҳал мешава. Иншолло ҳама тинҷ. Тинҷ мешава, чӣ ба тинҷ намешава? Тинҷ мешава. Э чӣ кору мекунанд? Мекушанам охе. Ай киштанам, мекушанам, тамом охе дигар. Мепазан, мехӯранам. И масъалае ки гуфтаестем ки тинҷ буд, и чандин боро буд гуфтанд тинҷ шид. И масъалае ки буд, и масъала чандин боро тинҷ гуфтанд тинҷ буд. Паруками мекунанд ку, о паруками мекунанд, и баъдан бо ҳами коршона сар мекунанд. Зинда буд бобои Лангари. Саломат бошед. Саломат бошед. Масчо, масчо мардуми моро имрӯз 4 мурда оварданд тарафи Русия. Медонам бародаро, бисёр ҳам, беҳад бисёр ҳам, беҳад бисёр бародароро бисёр киштагиянд. Ма навороша бовар кунед, навороша бисёрро им кардиянд. Акмак наметавонам шербачаҳо наворора бимонам. Оҷа наворо слишком мурда бисёри бад шидагияй. Бобои Лангари ёра рӯзи кадан дар корае ки ҳаромора ба хубӣ, конечно ба хубира нестанд. Ё ягон майда ба хубира нестанд. Ман гуфтам ку ё мо як бор чишм пӯшидем, 2 бор пӯшидем, 3 бор пӯшидем, баъд ҳам хеле мешава. Ҳад ду тир мезана, баъд мепара мегреза мерава, ким куҷоҳо мегрезанд мераванд. Салом алейкум, дар як карта барои мурдаҳои бародарон, дар масъалае ки барои ӯро сум ҷамъ кардан дар кор, барои ӯро чиз кардан дар кор, ин масъалаҳо масъалаҳои мо нест бародаро. Инҷа масъалаҳое ҳастанд ки ин масъалаҳоро ҳамуҷа бояд шахсе бошад ки агар лозим боша, агар лозим боша иҷозат бипурсанд аз ҳукумат, ки агар иҷозат ки битан, ҳо мақсад ки ҳамуҷа раиси ҳамуҷа, ҳамуҷа да калонтари ҳамуҷа қад метавонанд ки гап зананд. Масъалае ки дар ҳамуҷа касе ки ҳастай метавонанд ки дар ҳамуҷа ҳамво ҷамъ кунанд. Ин масъаларо ман ҳал карда наметавонам шербачаҳо. Сози тинҷи лангу куро тинҷан. Алҳамдулиллоҳ, худоро шукр, раҳмдин. Конечно ранги шағола, ранги шағол набошанд ҳам хел мекунанд. Гап нест, бранд, якум одаме дар бораи вороҳ гап мезананд, дигар блогерҳо ку фақат бозиҳоам мегзаронанд. Ака, ма аслан ма ба худо шиштам дар ҳамин ҷа, хостам як видео кунам, бугум шумо ки бача, бас кен ҳам конкурсотона, хотя бы дар ҳамин рӯзи мотамае, як мурда нест, ду мурда нест, се мурда нестай. Охе, худованд ҳар каса худша ақл бита, шербачо, худованд ҳар каса худшон ақл битанд. Мега ку ҳамо хонаи касе да и кор меояд, баъд ҳамо чувствовать мекуна чизоро, а таги хеле ҳар кадомаш чувствовать намекуна. Қирғизо сум ҷамъ кардан аз мо не, сум ҷамъ накардан мегум ку, бародар, боша одаме боша, ки дар ҳаму ҷа боша, дар ҳаму ҷа боша, намояндае ки чтобы дар ҳаму ҷа боша, дар чӣ масъалаҳо, дар чӣ корҳо уҷа, чтобы отчёт биспора, бага ки чӣ гап, чӣ кор кан дар кор, чӣ кор кан дар кор нест. Мақсад, дар масъалашон, дар борашон гап зананд. Может, иншолло, ба амраи худо, может, аз ҳисоби давлат ёрдамшон кунанд. Аз ҳисоби давлат ҳатман ку ёрдамшон мекунанд, иншалло, аз ҳисоби давлат ҳатман ёрдам мекунанд. Не ки мешавад ки боша шахс боша, ки мақсад касе боша, ки дар ҳамун ҷа ҳузур дошта боша, дар ҳамун ҷа ҳузур дошта боша. Иам возможно вариантай мешавад, ки чтобы ҷамъ кунанд, ҳеҷ гап надорад. Ҳа бача, ҳа бачае, мардакои хуб, чӣ хел мо зидди душман гап назанем, мо зидди душман гап назанем? Вазъият чӣ хел? Вазъият ҳозир, бародаро, хеле хуб аст, иншолло, ба амраи худо связа ҳастем, алҳамдулилло, ҳозир хеле хуба. Якум мақсад, ӯ ҳами хелиан мегӯянд, тамом, ҳама тен шид, ҳама тиха шид, баъд як нигаҳ мекунанд, ҳама тенҷае ку, ай набудани одамо, ай набудани чиз суистифода мебаранд. Ака, алҳамдулилло, ки ҳозир тенҷай ҳама. Акаҷон, бо забони русӣ гап зан, ки яхе миллатҳо фаҳманд. Я одами худотарс роӣ кунен. Ҳо, дар масъалаи сумҷамъкунӣ шахсе бошад, ки шахси батақво боша, бародаро, шахси батақво боша, иншолло бирава. Ина мақсад, ина ҳаст Диловар Сафар, бирава Диловар Сафар, ина бирава ҳамуҷа. Мақсад, ягон ҷой чиш нестай, сум ҷамъ кунанд, сад ҷони худо, чӣ ба мардам, пускай мардум ёрдам кунад, ҳеҷ гап надорад. Имрӯз бародарои мо ҳануво. Шернаи тоҷик ҳамеша ба пеш, мо як шояд дорем, Тоҷикистон ба пеш, иншолло, иншолло. Муслим, Муслим, саломат бошӣ, бародар. Хай, ки мо ки шайтон ки бошем, ҷурак, мо ягон гап надорем, зинда бош. Акта ки тоҷики бошӣ, мора ки хел ки бугӯй, дигаш мақсад мемонанака дига. Чӣ хеле ки мегӯянд ку, ҳарчи бар мо кард. Бародар, бародар Масчо, иг Муслим, Муслим аҳамият натен. Ё ин Муслим ё пиёнай, ё ки ягон дарди дига дорад, намедонам. Барои он қадар аҳамиятшо натен, комиш ки мақсад гапҳои ҳарчи ҳарчи менависонанд. Ака ҷурат, чӣ шо мегӯем дига? Гуфтестем ку, ҳозир вазъияти шида, ҳозир масъалаҳое ҳастанд, ки ҷои номусай, ҳозир время ҳастанд, ки ҷои нангу номусай. Аки ёш ҳамо и айму шахсиятҳое ҳастанд, ки беномусай, айму шахсиятҳое ҳастанд, ки як раҳм ба ватан надора, раҳм ба модар надора, раҳм ба хоҳари худаш надора, раҳм ба апаи худаш надора, раҳм ба ҳел ҳамсояш надора. И ҳайму зотай дига, бародар. Барои ҳам қадар, шербачаҳо, дар ин масъалаҳо всегда тайёр бошем. Роста аз роста 39 кас аз тоҷико мурдай. Намедонам чанд кас шав, не ки медонам, ки бисёр ҳай, бисёр ҳай, бародаро, хеле кам нест, бисёр ҳай. Салому алайкум, бародар, созена? Алҳамдулилло, худоро шукр. Яхел қирғизам медонанд тоҷикиро. Хай, бидонанд охе, бидонанд охе, анво худшон медонанд. Худованд медонад, ки ки гунаҳгора, ки гунаҳгор неста. Ира Аллоҳи меҳрубон медона. Гуфтестам ку вақте ки хубтон кардем. Эй паданалад, и худаш айму тоифа даста ёхе. Им худаш айму тоифа даста. Ина мега хубтон кардем. Охи шумо ҳам қлаб-қлаб мекунен, гап мезанен, дигар шуморо ки охи мефаҳматон? Шумо мардак нестен, мардак. Ака чӣ барам хеле одаморо медонам, ҳамун кор мекунанд ки чтоб ғазаб мекунанд. Ҳақиқат ё ҳамин қадар мардакано. Исфара чӣ гап? Салом бародар. Ва алайкум салом, алайкум салом бародаро. Чӣ ба мо қувваи салом. Ва алайкум салом. Қирғизай. Таҷикистон ма пеш всегда вперёд. Бефаҳман охи. Чира тамошо кардам бародар? Чира тамошо кардам? Ҳамун бародари журналист ай клуб тамошош кард, худо баракат шуда, худо дар умри ҷонш баракат та. Ҳамун рӯзда мақсад дар прямой эфир гап заеста буд, чӣ масъала рафтеста, чӣ масъала нарафтеста буд. Ҳамун рӯз тамошош ки еста будем, ҳамин мега ки дар ми поён нависондеста, дар ҳамин поён нависондестанд. Рост мега, менависонанд паҳто, бисёр менависонанд. МК 84. Шумо Исфараин бародар? Не бародар, ман Исфара нестам. Ман Тоҷикистонам бародар, ман бародари шумоям. Ман тоҷикистониам. Ба пеш шери нар Тоҷикистон, ба пеш бародар. Бародар волонтёр ташкил кунед. Маълумон дар бораи Исфарати Тоҷикистон. Тоҷикистон ба пеш ака. Ман бифаҳманд зато миси. О, бифаҳманд. Бифаҳмандшон дигар ёра ака, ё ҳамин хел шахсиятанд дар ҳаёт, дигар чишон мегӯй? Бобои лангари, бобои лангари, саломатӣ, саломатита мехоҳем ба шумо. Салом ай Новосибирский. Ва алайкум ассалом, алайкум ассалом бародаро, зинда бошед. Алайкум салом. Лангари ҳаминҷа дар ҳастӣ камнамой. Бародаро, мо дар ҳамин ҷай, мо ҳаминҷа дем, кам-кам видео вложить мекунем, ҳо, барои коро. Яки хайг имрӯз масъалае шид ки ҳамин масъалаи ҳамин ҷанги байни Тоҷикистону Қирғизистон. Илтимос аз барои Аллоҳ бас кунед, ҳамин Тоҷикистон ба пеш ҳамаро фармон. Ҳо, алҳамдулиллоҳ, вазъият оромай бародаро, вазъият ҳама тенҷа. Москва да меқап, Москва да меқапи, охи ту мардак ина биё ҳози во бихӯрем. Куҷо ту мара Москва да меқапи? Ту мара куҷо тарс метӣ ки дар Москва, дар Москва ҳамин одамое ки броман меқапемад, меқапемад, айдаси ҳеҷ комад ҳеҷ намеояд. Комад Москва да мара меқапи. Сози бача кароматло каром. Алҳамдулиллоҳ, худоро шукр, каром чӣ хеле бародар каром. Ман снайпер хизмат кардем, равон ватан. Бародарон, не ватан ҳоле иншолло ба амри худо ҳама тенҷа. Мақсад ҳозираша тенҷа. До если чо агар ягон гап шава, иншолло ба амри худо чӣ ба рафтан, ҳатман рафтан дар кор. Чӣ ба не бародаро? Мешава брат, худованд соз боше, тен боше. Акаи гад, акаи мешава брат. Акаи бародар лангари Тоҷикистон омадӣ? Не бародаро, ман Тоҷикистон наомадам, намонданам. Намонданам оманим, уҷа як ака буд, акара роӣ кем, дина роиш кем рафт иншоллоҳ. Шер нари ака. Саломат бошин, зинда бошин бародаро. Ман Новосибирскида. Аҳа. Аҳамият натем бародаро, дар дурун шағол бисёр ҳай. Комиш чизи менависона, наменависона, аҳамият натем. Ангаи шеринари худат. Саломат бошин, зинда бошин бародаро, зинда бошин. Салому алайкум. Ҳоҷи хуб ҳастӣ? Ва алайкум салом. Алҳамдулиллоҳ, худоро шукр бародаро, алҳамдулиллоҳ. Шерина зинда бошин, зинда бошин, зинда бошин бародаро, зинда бошин. Ҳамин англисӣ қачи нависондаастам, поёни як ду се бор нависон, ман нафаҳмидамаш. Ака ба пеш. Ҷон. Саломат бошин, Эҳсон. Ва алайкум салом бародаро, ва алайкум салом. Хушомен бародарое ки нав омен, дромен, хушомен шербачо, хушомен. Барои он қадар бародаро ягон майда натарсен, ягон майда чиз накунед, дуогӯ бошен. Дуогӯ бошен, иншоалло ба амри Худо ҳамаш хуб мешава, ҳамаш нағз мешава. Дуогӯ бошен, Худованд бародарое ки гузашта шидан ҷошона ҷаннат кунад, иншааллоҳ. Дуогӯ бошен бародаро. Салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Ва алайкум салом, алайкум салом. Ариши ҷонум бародар, дар куҷое бошен, зинда бошен. Саломат бошен, зинда бошен. Зинда бошен бародаро, зинда бошен. Мерем иншолло, иншолло тенҷа бародаро, пака ҳозирашта тенҷа, ягон гап нестай, бе ягон чӣ бошен, иншолло ба амри Худо ҳама тенҷа. Когда бародаро вақте ки аз тарафи давлат мешава ки тенҷӣ мекунанд, вақте ки давлат отбой мета, ҳамаро чиз мекунад, иншолло ки бепарво бошен, тенҷ мешава. Вақте ки ҳамин иҷозат ки боша ва чиз ки боша, иншолло ба ҳар вақта мо всегда тайёрем. Мо ҷонмона барои ватанмон метем, ҷонмона, каламона ки бигиранд, мо барои ватанмон метем. Ҳа, фаҳмидамаш. Абдусалом фаҳмидам бародар, саломат бошӣ, зинда бошӣ. Ҳо, иншолло ҳозирашта тенҷай бародаро, иншолло ҳама тенҷай. Мерем лангари, иншолло чӣ ба намерем бародаро, всегда тайёрем, иншолло. Худо кунем ки ва ё кушта гиранд, гуфтан. Бале, иншолло, иншолло бародаро, дуогӯ бошен, дуо кунен дар ҳаққи бародаро. Худованд модарое ки фарзандошонро аз даст доданд, Худованд сабри ҷамилшон бита. Худованд падарое ки фарзандошонро аз даст доданд, Худованд сабри ҷамилшон бита. Иншолло ба амри Худо ҳамаш хуб мешава, ҳамаш мегзарад. Ака аслан бигирем бародаро, ҳеҷ кас ҷанга намехоҳад. Конечно, дар куҷое ки боша набоша, ҳеҷ кас ҷанга намехоҳад. Но вақте ки ҳамла мекунанд, мезананд, маҷбури бизани охир. Но бояд хита защита кунӣ ку бародаро. Ассалому алайкум бобош. Ва алайкум ассалом. Бародар, ай киҷо ромад кардиста? Ассалому алайкум. Алайкум салом. Ва алайкум салом бародар. Ва алайкум салом. Саид бародар, ҳамин гапҳое ки ҳамин гапҳои нолозим чӣ лозим бародар? А бача нахо, шумо як мардакҳои калон, як бачаҳое ҳастен ки ақл дорен, алҳамдулилло, тамиз дорен, ҳама чизҳоро мефаҳмед. Дар як вазъият, дар як чизо шумо ҳам гапҳои лишний гап мезанед. На бача, душман як кас набоше, не. Бобо шарафам, сози тенҷи гап чӣ гап шид ита эфир каде? Шарафҷон хубӣ бародар, саломатӣ хуба, кор буро ҳама тенҷ хуб. Дама як як баромад мекунем бародар. Ҷавоб тед. Чира ҷавобтон, бародар? Агар ҳамин одам мурд, бояд ключ, ключ. Биё ключ бутуншен. Ҳамира айҷо ключ метид. Первый накана добавить, добавить, то есть модератора, ха? Шарафҷон, алҳамдулиллоҳ, худоро шукр, бародар. Шараф бародар, алҳамдулиллоҳ, худоро шукр. Худат хуби, тенҷи. Зинда бошӣ, бародар. Ҳо, ҳамон комиш ки медора акай лангаре биё ош задаистем я ош бизан. Ака ҳозир Қазоқистон, Қазоқистон даем ака. Одинаем ака, Одина. Одина, зинда бошӣ, бародар. Дар Қазоқистон чӣ кор мекунӣ? Чанд қашид уҷа рафтан там? Аҳмадшо модератор. Аҳмадшош, Аҳмадшош кия, бародарон? Дигар чӣ гуфтан ман намедонам, бародаро. Салому алайкум, ай шаҳри Кулоб. Ва алайкум салом, алайкум салом. Шерои нари Кулоб. Худованд ҳамата нигаҳбон боша, ки ҷое бошен, шербачо. Худованд ҳамата, худованд ҳар як бародари тоҷик, ки дар куҷое ки боша, нигаҳбонаш боша. Шумо ҳозир куҷода? Ман дар Берландияям, дар куҷоем дига, бародар? Не, бародаро, ҳозир не, ҳозир куҷо мерен? Ҳозир иншолло ба амраи худо ҳама тенҷай, ҳозир ҳозир тенҷ шидагиай. Дуогӯ бошен, иншолло ба амраи худо ҳамаш хуб мешавад. Ҳозир масъалаое ҳастанд, ки бародаро, ҳукмат дидеста, ҳал кеста, пака ягон майда чӣ накунед. Блогерои муҳтарам, дер мекунед, фақат фақат бояд дар саҳат бошанд, санд бошанд. Охе, бародарҷон, Дилшод, Дилшодҷон, таҳмати ғадор мекунанд. Чӣ дар кор таҳмат, шери нарохе? Раҳмат, брат, соз. Иншолло, гап не. Охе, чӣ дар кор, бародаро, таҳмат мекунанд, таҳмат, таҳмат, ай таҳмат комаш обрӯ гирифта буд. Лангар хатшай харташ дад. Иншолло, иншолло. Манам пештон баред. Иншолло, иншолло, чӣ мане?